салом алейкум подписчикои азиз, ҳама каса хубе нағзин. Духтарако ҷоя духтараки чесна, номаш Дилрабо, бозори Корвон, дуюм дарвоза, магазини 112. Грандиозни аксия дар пардаҳо кардагай. 45 сомон, 40 сомон буд, 1 метр парда ҳозир 20 сомон ай бовар мекунед. Духтарако расветкоша нишонте ва расветко ё волна духтарако беҳад бисёрай. Ира блеч хит светои необычни. Духтарако духтараки машиник неста, духтараки розгоя чизе ки мехоҳед ҳамура шумода дузонда равон мекунад. Качество хушруа иён 20 сомон боша. Духтаро хушруги пардора бинем бовар мекунем 20 сомон беҳад арзон. Ина духтарако комплектош беҳад бисёрай. Ҳар хеле нарх навошон дар WhatsApp шинависен адел срони партия заказно қабул мекунад, доставка равон мекунад. Айни қиматиаш ҳам аст. Ё чанд сомон ай? Ай 65 сомон сар меша то 150 сомон дорем. Духтуш качественная гарантия метем. Духтарако гарантия метем. Мо я бурнавори парда доштем, одам намешуд, мақсад и фарқияти калон мекунам, метонен дар омада заказ кунед. Ина хайтекои фасон дора. И чанд сомон 80 сомон метраш гуфтена? 80 сомон, 65 сомон мефурухтам, 40 сомони аксия сар дорем. Ина духтарако 40 сомон метри пардара кадаги аксияи калон. Марҳамат, WhatsApp шамондам, одами гарантия. То я блестяшон намеравам. Диде духтарако блестяшон намерафта, гарантия доштай. Насурғара фаҳмондам, биён ай наздик бинен харидор кунен ё ки заказ кунен. Ма кафола духтаро гарантия яъне дора борошон, ҳам хушругида, ҳам качествада, ҳам духтарако духтари чеснаҳай, корош зурай, метонен дар омада заказ кунен духтарако. Бозори Корвон, дуюм дарвоза, магазини 112, магазини Дилрабо.